муаллимӣ бисёртар ин хобби буд. Чизе ки мо бисёртар дӯст медоштем амин дарс додан, фани химия, фани биология ҳам ба худам шавқовар аст ва ҳам ба мардум фоида мебиёрад. Бачаҳое ки дар мо мехонанд, онҳо имконияти супоридани имтиҳонот мешаванд ва мо фикр кардем ки агар бештар бачаҳо ба донишгоҳи тиббӣ дохил шаванд, бо дониши худ, бо қувваи худ ва вайно духтурон ҳам зиёд мешаванд. ҳамин тавр як миссияе ки худам ба худам мондагӣ ҳастем, бисёр кардани духтурои босавод. Духтурои босавод ҳам аз довталабои босавод пайдо мешаванд. омода кардани довталабон аз зинаи нов аст, яъне аз фанҳои мактабӣ химия, биология, физика ва забони тоҷикӣ мо аз нол пурра омода мекунем ва бо истифодаи усулҳои муосири омӯзиш, яъне омӯзиши интерактивӣ, чизе ки мо айни ҳол омода карда истодаем. Мақсади мо ҳамин аст ки он довталабе ки дар мактаб суст мехонд ва айни ҳол аксарият довталабо дар мактаб суст мехонанд, имконияти фаҳмидани ҳамин фанҳо бошад ва барои ин мо ҳамин маводҳои нави омӯзиширо омода кардем ва ин чиз результати зур нишон дод, натиҷаи хуб нишон дод ва бачаҳо ҳатто тасаввуротам надошта бошанд дар бораи ин илмҳо омада дар ин ҷо бемалол аз худ мекунанд, мехонанд, пешравӣ мекунанд, имтиҳонота месупоранд. Вабже дар таҷрибаамон зиёда гӯем аз 300-400 довталаб дар муддати ҳамин қадар вақт омода шуданд ва дар донишгоҳи тиббӣ хонда истоданд. Дар Инстаграм мо якумаш ин ки миссияи асосии мо сабук, яъне осонфаҳм кардани тиб, омӯзиши тиб аст ва тибби дастрас дар бораи бемориҳо, дар бораи дороҳо, дар бораи сохти бадани одам, чӣ қадаре ки мардуми мо дар бораи бадани худ, бемориҳо бо гапҳои оддӣ, фаҳмиши оддӣ, маводҳои оддӣ маълумот гиранд, ҳамин қадар сатҳи дониши мардум зур мешавад ва сифати гӯем саломатии мардумам баланд мешавад ва бемориҳо камтар мешаванд.